سه خانگاه 7 مترش دومی 13 64 میکرارم لایره یکم دوم تیغ پاسپورت داره 1120 متر کвадрати борад мебошад барои 5 та телевизор мебошад тиғ паспорт дорад ҳоҷатхона ҳамон ҷо бошад хонаи залуш як хона ду хона сеюм хонаш то есть дуюм сеюм хонаш ҷо бошад кухняш мебошад бо балкони калон дорад хона бо тамом чиз чораш фурӯхта мешавад ремонти дараҷаёвӣ дорад ҷо ҳоҷатхонаш сервис дорад стирали машина масъалаи ошарбо мушкилӣ ҳам надорад кухнишка дорад ҳар чизе ки дар навор мебинед меистад ҷо бошад хонаи меҳмонхона яъне хонаи зал хонаи залаш беҳад калон мебошад ин тараф гуфтем кухня дорад хуб отоплениёш ҳамаш гузарондагиам ҷо бошад хонаи дуюмаш яъне ки хонаи спальняш мешавад кондитсионер дорад ҳамоимоида айболонишон метем хуб ням мебошад лавира якм дом телевизорам дорад хонаш ҷо бошад хона детский комнаташ хонашам тезуш лавирара нигоҳ мекунам раи калона ин тараф бошад кухни гарнитур плита духовка дорад ин тараф бошад хуб тирезаи сеюм тирезаи чорум дар бех бо як таги тиреза дорам холодильник аст иҷа ичар бургай булонишон метем тараф бошад басуи автосентр хулас хона ҳамин мебошад бо тамом чиз чораш фурӯхта мешавад боз там тарафи дигар муомила дорад роҳ аз тарафи 46 микрорайон ҷо бошад бозори саховат подземный ход тараф бошад роҳ аз тарафи автосентр мебошад хонаи мо бошад дар ҳамидон дар 7 ошона мебошад